чун ҳамешагӣ ҳунармандони ноҳияи Баландкӯҳи Шамсиддини Шоҳин дар чорабиниҳои фарҳангӣ хеле фаъоланд ва дар бозори ҳунари фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2023 намунаи ҳунару эҷоди хешро пешниҳод карданд. нақши чакани чеварони ин ноҳия аз дигар ноҳияю минтақаҳо ба куллӣ фарқ дорад, ки ҳар як бинанда нафосату зебоии онро эҳсос менамояд. дар намоишгоҳи бозори ҳунар ашёҳои қадимаи рӯзғор, кокулу шероза, чакану гулдӯзӣ ва дигар офаридаҳои ҳунармандон пешниҳод гардида буд, ки яке аз дигаре бо нақшу нигор рангҳои гуногун ва сабку услуби хоса фарқ мекарданд. баъди суруди ҳамсароён навозиши умумӣ, навозиши якка ва суруди якка аз ҷониби ҳунармандон ва ҳаваскорон пешниҳод карда шуд. сару либоси миллии қадима, ҳозира ва оянда аз тарафи модарону духтарон ва наврасону кӯдакони ноҳия вобаста ба талаботи фестивал озмун намоиш дода шуд. дар ин бахш беш аз 60 нафар занону духтарон ва наврасону кӯдакон иштирок намуда беҳтарин навъҳои либоси миллиро аз чакану атласу адрас, гардию бомазӣ ва ғайра нишон доданд. аксари иштирокчиёни фестивал озмунро дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ҷавонон ташкил медоданд ва мекӯшиданд ҳунару маҳорати худро ба ҳозирон нишон диҳанд. мо имрӯз дар фестивал озмуни Андалеб иштирок кардем ва ба мо хеле писанд омад. мо хурсанд аз он ҳастем, ки мо ҷавонон метавонем дар ин гуна чорабиниҳо иштирок кунем ва маҳоратҳои худро нишон диҳем. дар бахши ҷашну анъанаҳои мардумӣ порча аз баргузории тӯи домодию арӯсӣ пешниҳод карда шуд. домоду арӯс ва кулли иштирокчиёни ин маърака дар тан либоси миллӣ доштанд ва ҳар як лаҳзаи ҷашнро бо риояи суннатҳои аҷдодӣ намоиш доданд. сокинони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бо фалакхонӣ дар сатҳи ҷумҳурӣ ва берун аз он шӯҳратёр гардиданд. беҳтарин фалаксароёни касбӣ аз ин ноҳия мебошанд ва дар фестивал озмун низ ин жанр дар сатҳи олӣ иҷро карда шуд. суитаи рақсӣ бо пешниҳоди рақсҳои дилошӯб ба ҳакамон ва ҳозирон писанд омад ва дар ҷамъбаст ҳунармандону ҳаваскорони ин ноҳия сазовори 118 хол гардиданд. офизи халқии ҷумҳурии Тоҷикистон Гулчера Содиқова, ки дар фестивал озмун иштирок дошт, дар охир ба иҷрои як фалаки даштӣ миннатдории хешро ба раҳбарияти олии кишвар ҷиҳати баргузории чунин чорабиниҳо баён дошта ба ҳунармандону ҳаваскорони ноҳия дуои нек дод. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барои барномаи Навид.